ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бод. Инак видеои имрӯзаи мо боз аз бозор оғоз меёбад. Айни замон хеле субҳи барвақт аст, соат нав ҳами ҳафтай. мо иҷа бозор омадагӣ ҳастем, бояд барои хона якчанд чиз харидорӣ кунем. Барои аввай барвақттар омадем, то ин ки дигар коромонам мисол расонем. ҳозир ман ба шумо ба навор мегирам, пешниҳод мекунам. Марҳамат дӯстони азиз, хостам ки ба шумо анамин курпачавориёро нишон диҳам. қолиниё, курпачаҳои духтагӣ тайёр 550-450, хамилёнош ҳаст ҳам 500 сомона, ҳам 650 сомона тайёрош. касое ки пахта кати харидорӣ кардан мехоҳанд, қолиниё 1000 сомона, мисол хамилёнош 1200, 1800 амхе нархо дора, 1500 ҳамроҳи пахташон. иҷада ино бепахтаянд. марҳамат тамошо кунед. ҳамаи ами видеое ки ман ҳозир мекунам, ами курпачаҳое ки ман имрӯз шумо пешниҳод мекунам, ҳамаи аминора ман аз тарафи Корвон Сити таги навесо якум рядда ба навор гирифтагим. марҳамат биёед бо худи шумо аз наздик бинед. иҷада ҳар хела ҳастай, ҳам лас ҳастай фурӯшӣ, ҳам мисол вай ҳастай бахмал ҳастаю хамилён, ҳар хела. хулоса бо мо бошед то охира тамошо кунед ва мефаҳмед ки кадомуш чӣ нархай. марҳамат ёзи дохили бозорай ҳами рядда, ҳами якум ряди таги навесода бисёр ҷоҳошда намихе курпачаворӣ мефурӯшанд. рости мо саросима будем, баъд тарафи ёбтови нарафтем, поён дар даҳум дарвозаям мефурӯшанд курпачаворӣ, вале мо иҷа омадем гуфтем тезтарак гирем. анами намудоям хамилёнои ҳам 650 сомона доранд, ҳам 450 сомонаву 500 сомона духтагӣ тайёр бепахта неким. ҳами чизе ки ман дар назар дорам, комплектча дар назар дорам ами курпачавориёра, яъне 4 курпачаву 4 болишча. баъд ами вақте ки хамилёноро харидорӣ кардан мехоҳед дӯстони азиз, ба сифаташ аҳамият диҳед, то ин ки баъзеҳош анами блескошон мерава, ранги ки нами чиай гулуш ранги печатзадагиай ҳангоми шуштан баъд мерава. иҷада ҳозир мо як намуда нишон додам, гуфтам беҳад материалаш хубай, блескаш намерава. анами намуд хамилёна мулоим ҳам, материалаш хе шохт нестай. комплекташ 500 сомон будай. шояд ки бо омадед аз наздик бинед, бо арзон карда харидорӣ кунед. болиштош амхе шол дора, дохилаш астараш боша айласа, ласи хушрувай. ана болиштош боша намхел шолшолак дора. ҳозир агар шава бо нишон метиҳам. иҷада дӯстони азиз, инчунин анамин намуд метракиёям астай. ё на бинед болиштои анавай комплекте ки 500 сомон буд, и болиштошай на шолшолак дора. хулоса амхе вай комплекти курпача. иҷада анаи хамилёнои метраки вайошон нархошон аз 55 сомон сар меша. ин нуқтаи савдода рости чанд видео пеш вақте ки ман курпачаҳоро ба навор гирифта будам, уҷада мисол 45 сомонаям буд. ҳозир намедонам ҳаст нест, ман аз дигар ҷо ба навор гирифта будам ва ё дигартар будан. ҳозир боша шояд ки ҳамун 45 сомонаҳо бо қиматтар шида боша, зеро ки ҳозир ҳамаи нарх наво боло рафтагиай аз анами хӯрока сар карда. барои аввай намедонам иноям шояд қимат шида бошанд. ана қолиниёям 45 сомона дора, 55 сомона дора, мисол 1 метраш. касое ки метраки харидорӣ кардан мехоҳанд, марҳамат биёед бинед ва баъдан нарху наво карда харидорӣ кунед. шояд ки ҳамин чизо баъзе ҷоҳода арзон боша. гуфтестам ман кадом магазине ки иҷозат метиҳа ҳамуҷара ба навор мегириму ҳамун нархе ки савдогар мегӯя ман шумода пешниҳод мекунам. барои аввал ҳама нархҳоро бинед ва баъдан харидорӣ кунед. муқоиса карда баъд харидорӣ кунед. анаи комплекта дӯстони азиз мода нишон додан. ира 500 меган, 450 сомона метиҳанд.
қолинӣ аз таракаш хушрувай аз таракҳои 7 сомона нест гуфтанд, аз тарои 15 сомона кати тайёр кардагиянд. баъд ин ҳархела рангош ҳастай. Инчунин хостум ба шумо намин намуд поповзадагиёро нишон тиҳам. И хамилёнишай. Материали тагаш хамилёнай. 80 сомон 1 метрш бидай. Ози ма шумода бо бахмали тозаша нишон метиҳам. Тайёрша. Марҳамат. Ана ин намудуш дӯстони азиз. Анами вайш материалаш бахмали тозаи самарқандияй. баъд поповзадагияй 4 курпачаву 4 болишташ 1000 сомонӣ мешидай. Шояд ки бо арзон кунан. Марҳамат, омада хитом бобинед дӯстони азиз ва баъдан харидорӣ кунед. Иш боша тагиш ваяй бахмалневу хамилёнай. И тараф даям амихе ваёи тайёр, бахмалои тайёр, яъне қолиниё, курпачаҳои қолинии тайёр. Тайёрои 500 сомона ҳастай дӯстони азиз, 450 сомона ҳастай. И вобаста ба духчай. И курпачаҳо 3 метраянду 80 ҳархелан. ҳамеша баъд ба назар бигиред ҳангоми харидорӣ кардан. ина бинед чӣ хел гулҳои хушрӯ, нусхаҳои нағз. ҳар ранге ки шумо мехоҳед метавонед ки пайдо кунед. Мо аз анами 21 магазини ами якум риятаги нависо ҳам чизора ба навор гирифтем. Касое ки агар омадан бо гап зананд ки аз рӯи канали мо омадаган. Марҳамат, тамошо кунед. И хамилёношай. Хамилёношам ҳамихе дӯстони азиз 450 сомона дора. Комплектҳои 450 сомона дора, 800 сомона дора, 600 сомона дора. баъдан бо 550 сомона дора. анами инора бинед. нусхаҳои ҳархелаш. иҷада бахмалора хостум шумода нишон тиҳам. И бахмало 45 сомонӣ. пеш видео карда будам 40 сом буд. ҳозир қимат шидагай кам-кам. 45 сомон метрш бахмали тозаи самарқандиш. баъди тарафда бо ҳархела ҳастай. 17 сомона ҳастай, 13 сомона ҳастай. ино боша ба фикрам ки ваёи чиай бахмалои арзонтаракои мисол ба фикрам ӯзбекистонаиам. янам хеле на марҳамат. инош арзоношай 17 сом метрш. дариҷа бинед бо ҳар намуда айна ино ҳастай. ёям нархошон ҳар хелай дӯстони азиз. 23 сомонаву 35 сомонаву 15 сомона. хулоса ҳар хела нарх доранд. агар шумо барои арӯсо курпаҳои калон кардан хоҳед ё ин ки курпача аз замин намудо тайёр кардан хоҳед метавонед омада бинед. инора ман 1 метрша ҳамин нархҳои гуфтаистам 1 метрша дар назар дорум. ана ин тараф шуда бо ҳаст 23 сомаву 25 сомаву ҳар хел бо арзон меша дӯстони азиз. не сафедшам ам хел метрш. иҷара бинед чӣ бисёрай. барои мисол тӯю барои ами маъракаҳо касое ки мекунанд курпача омада бинанд. яна ишам 500 сом мегӯянд бо арзон мекунанд. 4 курпачаву 4 болишта қолинияй. нусхаша бинед чӣ хел нусхаи хушрӯ. хичам ғавси хушрӯай. и ё болиштош вай надоштай, шол надоштай намудча. на марҳамат, тамошо кунед. касое ки курпачаву болишт хар буданд. инами қадар то қадри имкон ма ба навор гирифтам то ин ки камака кам бошад аз нарху навои корвон шумо бо хабар бошед дӯстони азиз ва тақрибан донед ки чӣ чанд сумай. иҷада ин намудо ҳастай. намедонам супарӣ меган чӣ меган ҳамхелиё ёям ҳархелаи нархошон рости ёша напурсидам. ба касе ки мисол чунин намудо лозим боша вақте омадед бо бисёр харидед арзон мекунанд. иҷа дӯстони азизи аллакай дигар нуқтаи савдояй вале таги нависои амо якум рият.
амин намуд туркиёра хостум шумода нишонтиям курпачавории туркӣ. Ино 120-130 сомонанд. Чанд ранг доранд. 1 метрш 120-130 сомон меиста. ина марҳамат сирхша бинед. иҷадам бо ина тарафора бинед кабуд сирх поповзадагиёи мисол самарқандӣ иноям доштиян 1000 суми ино даям. вале ана ина муда ки шумо дида истодаед ино туркиян 120-130 1 метрш. хулоса дӯстони азиз имрӯза видео ба поён